нарху навои бозорҳои марказии шаҳру ноҳияҳои вироиҷӯсухт пас аз як рӯз ба таҳаллуқа афтидани сокинон беэътидол омад. ҳоло низ талаботи мардум ба маҳсулотҳои ниёзи аввалияи мардум дар бозори марказии Фаровони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиёд аст. тибқи маълумоти директори бозор, ин чорумин мошин аст ки ба бозор орд ворид месозад. захираи орд зиёд буда талаботи мардумро пуррақонек гардонида истодааст. شهروندی امی بابا جان غفورов هستم. من بازارها فراوانی همه چیز هست بازار به گپ و کارهای آوازی بیکارویش که باور نکند همه چیز فراوانی یگان چیز طلای تارا شدگیش نه من آت کیم چند قدر خواهد آنده گیرد 190 سوم نرخی خودش آده. танҳо то нисфирӯзӣ ба ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди бозори Фаровон зиёда аз 12 тонна орди нави якум ва зиёда аз 2 тонна орди нави аъло ворид карда шуд. сокинон аллакай дарк карданд ки ҳамаи ин овозаҳо бар дурӯғ буда бозор пур аз маҳсулот аст. барои боло нагардонидани арзиши маҳсулотҳои ниёзии мардум ситоди махсус таъсис шуда бозорро назорат доранд. 1 килограмм орди нави якум 3 сомону 80 дирам, 1 килограмм равғани растанӣ то 10 сомону 50 дирам, гӯшти гов 45 сомонӣ ва сабзавотҳо низ бо чунин нархҳои дастрас ба шаҳрвандон пешниҳод гардида истодааст. маъмурияти бозори ҷиддимии бозори Фаровон ба маълумоти шумо мерасонад ки тамоми чораҳоро дида истодаем. дар бозор ҳозир нархҳо ҳамаш мӯътадил мебошад. фақат дирӯз камакак масъалаи орд ҳамин хели халқ камакак ба тааллуқа ғалтид. мана мо барои фароҳам овардани фурӯши орд марҳамат ҷо ташкил кардем. нархҳо аз ҳам нархҳои пешина мана орди нави якум бо нархи 190 сомонӣ ба мардум фурӯхта мешавад. ягон ташвиш ягон чӣ нест. марҳамат касе ба орд лозим бошад гирифтан гирад. рӯзи гузашта сокинон дар бозори марказии панҷшанбе ба картошка низ диққат дода зиёдтар харидорӣ намуданд. ин боис гардид ки нархаш то 4 сомону 50 дирам расад. аммо имрӯз дар бозори Фаровон нархҳо нисбатан арзон буда захираи картошка зиёд буд. масъулин барои ба эътидол овардани нарх бо соҳибкорон суҳбат гузаронида маҳсулоти зиёд ворид намуда истодаанд. яке аз чунин тадбирҳо ҷой кардани деҳқонон ба фурӯшгоҳи сабзавотҳои бозор аст. ҳам вақт ҳаракат мекунем ки арзонӣ шавад, бозор серодам шавад. ҳозир мо фурӯхтастем ман ҳамин картошка 320 330 барои халқ, ҳамкорӣ барои халқ захира ҳаст. мо метавонем то вақти картошка нав шудана ҳамин ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳамин бозоре ки мегӯяд Фаровонро обеспечит кунем. кормандони ҳифзи ҳуқуқ дар як хабарномааш овардааст ки он шаҳрвандоне ки хабарҳои таҳаллуқаангез овозаҳои бардурӯғро дар шабакаҳои иҷтимоии ҷойҳои ҷамъиятӣ паҳн созанд ба ҷавобгарӣ кашида мешаванд. Фаррух Усмонов, Фирӯза Мирҷумаева аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров.